салом алайкум подписчикони азиз, мо қарор дорем айни ҳол дар бозори Ҷалолиддини Балхӣ, Пашанбе бозор як сар гӯй ҷӯшоӣ гӯсалачаи хуби хуб дорад. Дар якҷоягӣ 23000 мегӯяд. ана гӯсалашам 9300 сомон кесидем картинка беҳтарин бахашадес гон гӯча назара нафаҳмем ки якҷоягӣ дар чапл кесидан. гӯсаламе ки беҳтарин гӯсала гӯй синадори хуби хуб дорад. синаи хуб дошта, гӯсалаи хуб дошта, қафои гӯсаларо беҳтарин мол. ба хотири ҳамин гӯсалаш бародарони азиз, як лайк подписатсияро фаромӯш накунед, поделитса кунед, то ки ҳамин хел наворҳо, ҳамин хел буқачаҳои фасон пешкаши тамошобинон мо бигарданд, подписчикон тамошо кунанд, роҳат кунанд. иншоалло ки бо молои хуба навор мекунем, пешкаш шумо мегардем бародарони азиз. ана бо ки картинка да, картинка на самом деле хушибат дост буқача. подписчикони азиз, бо як сар гӯй ҷӯшоӣ, гӯ биграм гӯча хуб не ки ба хотири ҳамин буқачаш як тамошо кунед, я таи лайка бизанед, буқачаро тамошо кунед, роҳат мебарад азиз. беҳтарин буқача дорад. гӯ буқаталаб аёзӣ, гӯ буқаталаб вақти бордор карданашай тамошо кунед бародари азиз. чанд ҳазор гуфтӣ? 26000 мега. бозор чӣ пирсӣ? 22000. бозор 22000 пирсӣ. буқачаш 50 рӯза аст. беҳтарин буқача айда. ба хотири ҳамин буқача лайка подписатсияро фаромӯш накунед бародари азиз. ояндаи нағз дорад. бародарони азиз, бо як саргунажина ки беҳтарин барои мол кардан молак шурӯъ будааст. чанд пул гуфтӣ? 8900 молаки хуб будааст барои мол кардан. то тирамо авеса, тирамо дар харабомонӣ меша, барои ки беҳтар мераса нағз мешавад. молаки нағз, чӯчакҳои нағзам доштанд. бо як сарғанаҷина ки фасонаки шурӯъ моли ёша будайне ки моли нағзай. чапл гуфтӣ? 8000 кеса. 8000 кардеса, не 1000 мега, 8000 кардеса. ина молаки нағзе сарғани фасон доштаст. ина молаки нағзе, молаки шведаки шурӯъ аст. камтар харобтар ки моли зури зур будааст. барои ояндааш як чӣ мешавад? част месавдо шуда ки соҳибиш нест ки бипурсед. бародарони азиз, як сар ғанаҷинак шведӣ беҳтарини беҳтариношай 10200 сомон мегӯяд. 9200 пурсидаисанаш 9200 сомон. ина қафои мол беҳтарин. ягар номер телефон дошта бошад бипурсем, беҳтарин мол аст. номер дорад? телефон дорад? рақамои телефон табдил ки мол рақамои телефон даде 907 78 88 06. касоне ки харидорӣ кардани бошад барои моли нағз касе ки харидорӣ кардани шуд ба ҳамин рақамо занг бизанед. камтар муомилаашмон дада, валаки нағзи будаид. ҳамин ҷинода ҳамин қағнаҷини хуб дар бозор ҳамин рӯзаш дорад. размерои майда дар қағнаҷин нағз дуромад дорад. молаки хушрӯрам ҳастанд ки ин нағзтар будаид. касоне ки харидорӣ кардани шуд ба ҳамин рақамо занг бизанед, соҳиби молқати муомила кунед. подписчикони азиз, бо як сарғанаҷина ки пешкаш шумо мегардонем тамошо кунед. инам шведаки фасонда. инам рости гап соҳибиш нест ки пурсед ки чӣ миқдор харидорӣ шудааст ё фурӯшиай. соҳибиш нест. инамҷа фақат наворош кардем. молаки хуби хуб будааст. ғанаҷина ки ёшай поча буланди аҷоибо. ина қафои мол бародарони мо поча буланда ки зур будем. молаки шведоай. ғанаҷина ки нағзи хуни баланди хушрӯъ дорад.
Мухачай нағз буда 100 сумка 13000 просиде санаш молаки зури даст یک جاپو کبرا بزنه کبرا گردن زوری برداشته است یک فاصل 100 سومون 13000 پرسیده استانش نداده استانش پیش کنیم با یک سرگنجینی که فاصلش شونه مولا تماشا کنیم مولا که دراز خوب بوده برادر میگه که سه ماه بخار رفتگی به 100 سومکان 10000 پرسیده است میگه بالاتر پرسیده بزرگ نداده استانش Ака худа чапу бисяр гражита. Чанд лифт аст худа? 12 ё. Бозор чи пирсид намсиё? Андари ака? Азиз 12 мега 19000 пирсида шуда аст бозор. Гаш амраш. Шамола ки наз. Барои мо кардан барои ҳар ча беҳтарин мо. Дози шама нишон метем. تماشا کنید بهترین نوع پرسیده از 100 میکنم 10000 پرسیده از افسوس کنی از این مالا مولی نغزی نزد سورتی خوبه یا پا جالکاتی برای کشتر پرسیده از 20000 میگه 17000 کردن برای کشتن فربه боя мол барои мол кардани асоси кадоми боқида барои киштан уже дасти қасобот дағатида барои киштан моли хуби хуба писчкони азиз бо як сарғанаҷина ки сор дора ки фасона ки беҳтарин мол свечан свети хуба базебегна бен сагмола ки нишаша кардесай бозор чанд кесайда чанд гуфти бозор 10600 сум кесай худум 11500 11500 میگه 10300 сум кардестанаш камтар муомилаш монда я рақамои телефон та бигӯ 3 20 25 да ҳамин рақамо бародарони азиз ватсап ҳам аст касоне ки харидорӣ карданӣ бошанд ба ҳамин рақамо занг бизанед харидорӣ кунед соҳиби мулкати ватсап ҳам дорад ҳамин рақамо молати назд аст бояд бурда тамошо кунед беҳтарин мулад ина масъалаи аҳлишам бибинед бародарон мол аҳлак бизанед қад бозор намед капи намешуда зоти худаш аҳлиш алаи гусалагиш беҳтарин мол занг бизанед харидорӣ кунед подписчикони азиз як сар барои боқидан худаш ҳозир думбалака тиёра барои боқидан 17300 17700 сомон и савдо шуд бародарони азиз леки мол конкретно моли хубае нами пешотанаи зури бадоши занги шера пешотанааш тамошо кунед бародарони азиз касоне ки барои боқидан интересат доранд нами размер 17700 сом савдошта леки гӯштдораки хуби хубе бародарони азиз гардани зурам доштааст моли дарози танаш сара беш камола кафошам бибинед бародарони азиз кафошам наздаем ана ила бародарони азиз ки ба хаша 30000 сомон мега 30000 сомон мега 25 пресидеса надодаеш ишам зури бардаси қариб тиёрада барои мол ала фарбе агане барои киштан ҳамеша ки ала фарбе гарданаш зури бардаст девнаги мола ганда фарбе зураюзи ҳамто ки ала фарбе камтар 2 моҳ беса зури бад мешавад хачак фасон шуда барои мол кардан 14000 мега бозор чӣ прасидиша 11800 12000 кесан моли дарозаки хуб тамошо кунем мола соз ишканта фарбеяка дига 15 гуфтӣ иша 15000 мега 13000 кесан хачо барои боқидан боз ҳамин дидан ҳамин ҳамин пагода ҳамин чидан хеле размербандӣ хубтар мешавад сиёш молаки хуби хубе фасонака фигураш шурам дорад шамоли назар фарбетар еда камтар бо гӯштдортар назар барояш
Kaçarım baroları aziz ne zor kessen anladan savaş. Hacı şöyle gel bak. Sen nereden megen navadıdıram kardanmış. Ne bu gınacın me paraşa zuruşa. Mekin bu saçı bir şöyle. Söyle bu da azor da kanavan mı ekran? O da azor da sen aşağı. Apeti tezur da ya. Ne barolarınız yaksa kaçırdı bu baro götüren. Saki zul. Yeki söylemiş mega ki sezda azor urtaysanış lisan sokar sezda azor kaysanış nado desteği ve film diliş sezda azor ayda lisan sokar sezda azor kaysa sezda azor mega gitmiş. Kaçış kişilik yani. Yardan şu anda tanadura ki zul deriz. Aziz dahani jemo khayr xush mekin beshmo tawfizi mekin to navorhoy oyanda خدا یار مدد یارتون به هم اشکال برکت در کسب کار تاسون ای بلا فتو خداوند گردون باشه لایک پاتریسات سر فراموش نکنید تو نوری خوب جای بسیار گردن تو نوری آینده نصیب کرده باشه اگر بزرگ جمع بزرگ بود شریف نصیب کردنش با حرکت میکنه که پیرویش کن نوری خوب خوبتر پیشنهاد شما بداریم مولای نه از پیشنهاد